шиканҷадиҳӣи яке аз услубҳои маҷбуркунии шаҳрвандони оддӣ ба иштирок дар ҳаракатҳои гуногуни исломӣ мебошад ҳолатҳои каме ёфт мешаванд ки ҷабрдидагон бо шикоят нисбати коркунони полис арз мекунанд зеро ин на танҳо беҳуда аст балки бо ҳолатҳои таҳдид ба худи арзкунанда бармегардад вале сокини шаҳри кӯлоб ҷовидон ҳакимов азм кард ки хомӯш намеистад ва дар мурофиаи судӣ ошкор баён намуд ки коркунони ҳифзи ҳуқуқ нисбати ӯ шиканҷа карданд санаи 28 марти соли ҷорӣ пас аз анҷоми мурофиаи судӣ ҳимоятгари дастгиршуда дар мусоҳиб бо радио озодӣ баёнот дод ҷовидон мегӯяд ки ӯро дар бинои вазорати корҳои дохилӣ пурсиш нагузаронданд балки ба таҳхонаи вазорати корҳои дохилӣ дароварда бо таёқи чӯбӣ латукӯб карда бо қувваи барқ шиканҷа намуда биниашро шикастанд вале шоҳидон ҷамшиди хуршед дилшод таҷаллиев ва низом садиров шикояти ҳимоятшавандаи марорат намуданд ҷовидон ҳакимов бо ду моддаҳои кодекси ҷиноӣ айбдор дониста мешавад моддаи 7 ташкили гурӯҳи ҷиноятӣ ва моддаи ч1 зархаридӣ аз ҳуҷҷатҳои парвандаи ҷиноӣ маълум гашт ки ҷовидон ҳакимов соли 201с вақте дар русия буданаш бо бародараш абдуҷалил ҳакимов ва ҳамсояаш нусратназаров ки дар ташкилоти давлати исломи ироқ ва шом аъзо буда дар амалиётҳои ҳарбӣ бар зидди давлати ироқ иштирок меварзиданд мунтазам дар алоқаи телефонӣ буд